لیل معروف آخرین بار با یادت هست کی برات رسوندم عشق با یادی من نیست آخرین بار کی تریزوندی عشق کانال ما در یوتیوب علیشیر تیوی Амаш хотира то кая бугун баъди маргам ҷигарма сӯзондиву омадӣ болои қабрам ашки ту шашқатор мегуфтӣ бихай ховуд дига зинда намешам дига мара бинда ховуд дили дарида то кая ту фикри ура дорӣ ман фикри тура доштум чӣ ба ту парво надорӣ ин қадар таги домад находам ашаялам буд фикри дарсу донишгоҳ небуд дар дастам қалам буд қаламе нависнам таному сӯзондак ҷигарма эшқи мара дида у марг аз он хабарма хабари маргам расид хешу ҳамсояҳо дидан эшқи мисли заҳри ки ба дибари чашидан дар ғаму чашо сохтум бедор хоби фақат барот кадом гапум хато буд ки охир дарасид қарот агар ба ёдат боша гуфту моҳи чаҳордаҳӣ ту моҳи ҷигарсӯзе ки дигара гуфти шаҳӣ ба гуфтут кори зур буд ки ман мисли шам сӯзонум ин кори ту фиреб буда охир задак ба ҷонум то кая фироқу сӯзум ҷудои аз дар буд мегуфти сабр кун ҷудоӣ фақат сабру сар буд ҳамааш хотира то кая бугун баъди маргам ҷигарма сӯзондиву омадӣ болои қабрам ашки ту шашқатор мегуфти бихай ховуд дига зинда намешам дига мара бинда ховуд ҳамааш хотира то кая бугун баъди маргам то ҳол ту фикр дорӣ ки ман рӯзе бармегардам ашкота нарезона ашки ту дарахт месавза решааю дарахт дар дилу мерӯёна савза дига зинда намешам даи бози мара бохтам ту хонаи арӯси ман хонаи ахират сохтам гарчанде мара кишти хотират фақат алам шид хурсанди тура шод кард марги мара бинай хам шид маҳинай ман мехости сарма дар бағалат монам маҳи ту чӣ мехости ғам битиву реб бихонам я вақто гам мегуфти ман мунтазири занготам охир ки ҷо гирехти ман мунтазири ҷанготам қару ноз мекарди мебардоштум ман харта мегуфти сарам хамай боло мебардоштум сарта и ҳамаш гузашта буд ман ба қадрам баъди маргам ашкота нарезон ман нестам наё сари қабрам ҳамаш хотира то кая бугун баъди маргам ҷигарма сӯзондиву омадӣ болои қабрам ашки ту шашқатор мегуфти бихай ховуд дига зинда намешам дига мара бинда ховуд